Ассалому алейкум бардаро подписчикои YouTube канали Топ Мошино ва касасозони хубин ҳазор раҳмат барои дастгирии беҳтаритон, барои лайкотон, барои гапҳои беҳтаритон. Бардаро мисли вақта дар хизмати шумои бардаро қарор дорем мошинбозори шаҳри Душанбеда мошинои нархҳои дастаст ва арзон ва арзанда партагим шумо будоем фақат тамошо кунед, лайкҳоро бизанед. Бардаро чӣ хеле ки медонед дар канали мо шумо сар бозии бурдок рафтисай миқдори чиптҳо гарени камай хай бозии аввалара гузаронда насиб бошад дар давоми ҳамин навору мошинспориёро ҳамара ҷобаҷокиниёро мепартон бо диққат тамошо кунед кадоми жиланка дора будурен айҳози чиптаҳотона харидорӣ кунед. Як дуна чиптаи мо 45 сомон 10 та бигирен, якта туҳфа. ҳаматон дар бурдборӣ хонаи бардаро кадоме дар чӣ намуди мошин мақбула обязательно дар комментария бинависед. Худо хоҳад бозори оянда омада ба навор мегирем. ҳаматонда омад. бардаро марамад Opel Astra-тон ёфтум гарени нархи арзон ай 40,000 поён успет кади омади баъдаш солш 2000 чорска балон ягдақиқа мошин камон беш деталош кор дора краската я юбка краскаш кине бо беҳтарин мешава бардаро зато омади бардошти хеле нарх танҳо аз канали Топ Мошино бизане лайкура ба хотири Astra-ҷи бардаро марамад ҳолати салон хулас мошин поли нарушка краска мега бардаро камон беш кор дора коробка боша механик بیای کپا چای کاکا مرام از یک حالتی مطور شمیدیم باردارو نکی نرخی ارزان 39,000 سومون باردارو ویدیو نگذانده بودی خط تماشا کنید مرام ابیو موتور یک شانزو حالت فارتیک پیش نزده چشکوی پیش کفیدگی نه 39,000 سومون باز معامله میشه وسو بیاکا 39,000 سومون باز معامله شه رقمو تا بگاکا 889 800 500 марара рақаму зер наводай занг занед алоқа бирӯин бардаро ана Mercedes E-Class 211 кузов бардаро хулас нархи гарени арзон 2008 сол бардаро ана комплектатсияи хуб шай саб сафедак сафедиш гарени хушрӯй ака таъинировка ҳуҷҷатош чанд хай як сола ҳуҷҷат доштай ана таъинировкаш бушидагия ду груштела бардаро хайми главни салона ҳуҷҷат ҳама чизош ҳастай бардаро салон мебел салон электропакет кожни салон барда потолок ҳам тоза люкам дошта бесключовой доступ дошта 4 дар электроскамейко ҳар ди тараф лифт ди тарафа мултиру коробкаш боша автомат блокировка дар задни шторка монитор калон климат контрол бия капоч акшо мира неки нархиш нархи дастрас ай объем мотор 7.6 цилиндра будай бардаро двд марамат ҳолати фартуки пеш хулас мотор коробкаш акамега 100% инҷа як пластмассак дора пластмассакш 200 сом 250 сом ҳаста мойкада мондагем бахш акаҷон я тарафе нарх боша бардаро 69,000 сомон боз муомила меша кадом успет куна оша рақамоша бугака 941 01 01 марама рақамо зер наводай зан зан алоқада фақат лайкора обязательно бизане бардаро боз як BMW E39 M пакет M пакет ай бардаро кожни салон объем мотор ана объем мотор чам таго 2.8 автомати D+ ай бардаро танаша краска талаб нест марамад як чарх мезанем харидоро бошен алоқада бирӯин бардаро марамад ҳолати тараф поли мошин бампери пеш қафо поли M пакет ай бардаро бо казирокчоша бинен дараш маҳкам ай гуфти ака дарои ана 4 дар электропакет салон кожни салон бардаро десен кожни салон коробка автомат D+ монитори заводскои бардаро марамат ҳолати ана салон да мултирула коробкаш автомат мотор коробка кузов акамега 100% ба дилипур биёин харидорӣ кунен ана нарх шанс бу тағоҷон я нарх соз бу таго 48,000 сомон боз муомила мешава рақаму табу таго 900 41 01 марама рақамо зер навода харидоро бошан алоқа да бирӯин ишам харидоро бошан ишам ҳарша як одамай бардаро як тағой занзане алоқа да бирӯи бардаро бардаро Mercedes хулас 202 кузов бардаро сечкачай объёмни комплектатсияи классик кузуфи зур қати мошин гарен тозаи бардаро ака бениҳоят таъриф кардан марҳамат як иде чарх мезанем бардаро марҳамат хай тана шиша краска талаб нест чӣ хеле ки дар навод десем марҳамат дискачои капакои заводскои 4 балнакш нав мошин бернаш кор надора бардаро хай ҳолати кузовша мебинем харидоро бошен алоқа да бирӯин марамат отсекои қафош марамат ҳолати қафош нузада неки чашкош на панав будай бардаро ку и параша на кандаш намеша яла дидаш мешава тағораша десен чӣ хел састани хуб дар
кузов чашкош бародаро кафидаги варид надошта баъд дили пур биёин устодтон қадди харидорӣ кунем бародаро марамад як иде чарҳодем дар ин ҳолати салон тариқа фурӯшидем марамад салонакиш тоза паталокшам бад нест без ключовой доступ дошта хулас шток прибори колсадор дошта бародаро 1200 сима коробка механик 14 ченҷо дошта асиерам дошта сами главне ми асиер дошта асиер чизи даркория капочави кака люкам дошта бародаро марамад ҳолати фартуки пеши мошин то заводской печатои худи шисодагия бародаро фуки мошино зада пластмассои ҷошда бахшака тарафи чашкои пешам варид надора кузовиш на самом деле зурда бахшакоя тараф бесен нарш боша чанд сум тағо я арзонтар бугу тағо ҷон 6000 сомон боз муомила меша кадом испет кна ош шава шара камо та бугу ака 93 333 93 333 05 55 марава рақамо зер намуда алоқада бирем бардаро ҷофтагида ҳама туёбон аст. Аллоҳу акбар. Шумо дам насиб кунад тағоҷон. алейкум подписчикои ютуб канали топ мошино ва топ мошино 01 ва каса созен хубен ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтарин то ба дастгирии шумо бардаро чӣ хеле ки диден дар эфир бардаро мошинои одамое ки ғолиб кардагӣ буданд омадан насиб бошад соҳиби хечибекам омадагия соҳиби 010 омадагия бардаро биё пеш биё ҳоз як дарбораи як бозии нав маълумотон метавон бардаро дар ин бозии мо насиб бошад бо сетаи дигар шоҳиҷоиза 120 и карат призо бисёр 120 обши начхе бугум шумора бардаро конвертои пули 120 дига мешава бардаро се та шоҳиҷоиза ана ира насиб боша на сечкачае ки дида будем шоҳиҷоизара гуфта будем кадоме шоҳиҷоизара агар бурд кунам мардуми ютуб мебарам дар дари хонаш мебарам ира насиб боша оз якора ҷобаҷо мекунем гисел мекунем мебарем ира бо ана шаҳри бохтарда мебарем мепартем насиб боша ҷидат кунем навори иша мегир мепартом бардаро рақамое ки кадоме чипта айҳози бозии мо хайдорӣ кардаги неста рақамои whatsapp ҷамъи 990 кунем 556 320 салом нависен чектон апартон иштирокчии бозии мо мешин як дарбораи мошинчаҳо маълумотон метавон анаи шоҳиҷоизаи дигаритон мерседес сечка объем мотор d автомат комплектатсия элеганс ишам полни наворота анаиш боша бардаро ана сиданча мешава бардаро солаш 95 сол бардаро хулас анаи ваз 2107 падари советскиё бардаро солаш 2011 мошин ай автосалон диюм даст шумо мешин бардаро обши 32000 гаштага гарени кам гаштага салон хай напанава насиб боша старчаш дат кунед пагои дига да старча мепартем рафтем дальши бардаро кадом аҷа чипта хайдорӣ кардагин айҳози чиптотон хайдорӣ кунед насиб боша аз мошинора меспорем ассалому алейкум ҳоҷи бобо чӣ хеш шумо саломатиён аза шумо ай киҷо омадем ҳоҷи бобо ай райони турсунзода омадем ай райони турсунзода ҳа бачаи шумо ба чанд дона чиптаи мошини моро бурд кард бачаи ман як билети харид аст буруд аст бозии ҳақиқат дошта бозии ҳақиқат будааст ягон фирӯбгарӣ надорад бачаҳо бозӣ кунедтон чӣ гуфтанӣ дорем шумо мардуми ғарибда мардуми ғариб бозӣ кунедтон одамо бачаҳо ягон фирӯбгарӣ надорад ҳамаш ҳаққонӣ будааст мошин состояниш чӣ хел аст мошин состояни нормал как вагон вагона стили вагон гуфтем ки бардаро ҳам мошине ки ону ягон чиз варид парид надорад соҳиби 010 киҷо шид биё ака биё тез ка ака ки вақт неста бояд қирған бирем мошина бояд биспорем биё бобишам биё оташам биё ич хали ман мақсад ассалому алейкум ҳоҷи бобо чӣ хеш шумо намзанед хубе кора тинчама хуб шумо ай киҷо омадем ҳоҷи бобо ноҳияи қабодиён омадем ноҳияи қабодиён и акам ки мешава падар ҳамин бача буридаги бача и худат бобош мешава и худат ака ҳамаш даёш буда ака гап неста фарзанди шумо ҳамин мошини моро ба чанд дона чипта бурд кард ака ҳозир ман мегӯям 4 дона бил 4 дона чипта қади бурд карда бозии ҳақиқат дошта ё надошта ҳақиқатш ҳамиҷадаку яка инаҳа значит ман шуморо намешиносам ман шумо манро намешиносед правилно хулас мошинча состояниш чӣ хеле ака 100% 100% ин состояни дар Россия дидаги будам ам хали состояни дар Россия худо дидаги
бародаро гуфта будам ки мошинаи зур мемонам хеле миёен қабул мекунен усто лубои намуди зоти одам хади бародаро метонен айҳози шумо чиптоатона хайдорӣ ки ҳоҷи бобо бия дуо кунем мардуми ғарибда اینجا آمان شد یافتگیده همه توی آبان аллоҳу акбар шумо дам насиб кунад тағоҷон туйхоно дакзан метонен айҳози бародаро чиптои нава хайдорӣ кардам гирем рақамҳои ватсап бениҳоят осонай 556 се табиз рақамҳои ватсапам зери навордам мошинаодам ҳастанд зери навордам метонен айҳози чиптоатона хайдорӣ кунем ба фикрам и як мобайни 10-11 рӯза бояд полни стоп шавад финал шав аниқ шавад барое ки бародаро бозии мо ҳар ҳафта гузаштааст. ҳазор раҳмат ба диққататон зинда сарбаланд бошед дар чи насиб бошад жидат не шаҳри бухтар мерем шоҳҷоизара спориданӣ насиб боша бародаро ана мошинчатона жидат кунен шаҳри бухтар шоҳҷоизатона биқапен успед кунем бародаро метонен ай бозии нав чиптара харидорӣ кунен ҳаматонда омад мардуми қирған шоҳҷоизатона жидат кунен бародаро подписчикои YouTube канали Товмошино ва Instagram канали Товмошино ва TikTok канали Товмошино ма ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтаритон ба дастгирии шумо бародаро бозира дидем ки финалда ки соҳиби чӣ чизоши дар рӯйхати чипторам ҳамарам дар Telegram канал партофтагем бародаро гуфтум вақте ки ман ҳамин дар лубоҷо сухан кардам дар суханам лубоҷ ки ҷавоб мегӯям гуфтум шоҳҷоизара кадоме бурд кунам миёрум то дай гуфти габул дари хонаашда миёрум заправкаш мекунам мемонам хулас шаҳри бухтар даем ноҳияи ҷойҷа ноҳияи кушониёна ассалому алайкум ҳоҷи бобо ҳоҷи бобо мошинча чӣ хел аст биё хулас ҳоҷи бобо ҳамин бачаи шумо ана чанд чипта қати бурд кардем мошини моро се дона чипта кардем се дона чипта қати ҳамин бозии мо ҳақиқат дошта ё надошта касе бозӣ кунад дар насиб боша бурд мекунад иншолло чӣ хел буда честни буда боварӣ доре надоре нуля мошинча чӣ хел аст мошинча ки тозаи дирмберuni чӣ хел аст хулас бародаро метонед шумоам айҳози чиптора харидорӣ кардан бигирем инҷа миқдори чипто ба фикрам камода насиб боша пагои дигар аз тарча мепартом мисли вақта 45 сум 10 та кадом мигира 1 та туфа кадомера насиб боша шоҳҷоизаи дигара сечкачаи диюмигимон ана абиён мотори ди автомата шоҳҷоизаи дигари сечкачаи абиёни фул комплектатсия ин ҳамишам фул комплектатсия акаш кадомай акаш ҷоши биёҷа биё акаш хеле чикона мекунад ака сози хуби я дақиқа бахшака худат бародар ямо ака мешарака акай радноиш мешад кай худат бафким айла ира го қабул монкади мошинча састайни чиқеб да састайниш ранги састайни тай нависои мошинбозор ҳаста ё неста мошини нағза насибшон кунад кадоме ки билед бигира иншоалло ҳамин рӯзиш боша мошини нағза хулас ҳамин бозӣ ҳақиқат дошта акаҷон розие накарда мошин қабула акаҷон рӯзои хирсандида туи хирсандида дар ҳамин хонадони шумо гуфти гапҳо хизмат кунам биё ҳоҷи бобо як дуо темора дар номи садқа биё бобоёҷӣ худованд бачаҳоро кишоиш кор барои коршон гали бачаҳораму касе чӣ муроду мақсаде дора ба муроду мақсад бирасонашонад ҳамин бародаро сок омадиан саломат бираванд гап нест ҳоҷи бобо миннатдор инаи ҳуҷҷатҳои мошина дар номи писартон кардагӣ тайёра акаҷон бародаро метонед айҳози чиптора шумо харидорӣ кардан бигирем бародаро барое ки миқдори чипто гарени ҳам камай ин састави ки ман мемонам чиптори бозие ки ман мегзамам бародаро ягон зоти одам ба ин састави хулас ман мондагим одамо 5-6 ҳазор калитс мемонанд обши калиса чиптаи мо 3999 дона ҳеҷ ин састави бақагия ҳаматонда омад бурборӣ хоҳем насиб боша дафи дигар мо шуморо ҳам хеле интизорем насиб боша кадоме шоҳҷоизаро бурд кунад бо мебарем дар хонаи шумо дада ҳаматонда омад муваффақият бурборӣ хонем
Бардаро боз як бечкачай навбати нархи дастрас бардаро сош 2099 ҳака 2000 сол бампери пешамива телфардор хай ҳуҷҷат таъинировка утил дора бардаро марамад як идис чарх мезанем лекин нархи дастрас бардаро лайкора бизанед чанд ка лайко зиёд мешавам қастарат замекунем мошинаи нархҳои дастрас арзон партоем бардарои да чӣ намуди мошин маъқул обязательно дар комментария бинависед насиб боша бо ин бозорода бардаро мепартоем марамад отсекҳои қафош нозада марамад ҳолати тараф бё и кака дарош маҳкамай марамад ҳолати обшивко марамад ҳолати салон потолокш бад нест лекин нархи арзон бардора хай ҷош кам кор дошта ду тарафа мултирул коробкаш боша механик майтафони оригинали заводской бё капочавой ки брат марамад як ҳолати матҳоша мебинем хулас санад ҳабё мотори 1.616 бардаро ҳолати фартуки пеш нозада чашко варид нест нарх боша бардаро нарх 43000 сомон боз муомила меша ҳабё рақамо табугака 907 17 65 34 марава рақамо зер нода занг алоқа дабрем бардаро опел астраҷи сидан нархи даста сош 99 ака 1999 сом ҳуҷҷати солна утил дора ака ҳуҷҷати солна утилама чӣ доштай натанаш краска талаб нест бардаро лекин нархи арзанда марамад ҳолати тараф як ҳолати багаж намидем ки ҳолатҳои сидано бисёр узадагӣ мебиён лекин қафош нозада будай бардаро марамад ҳолати тараф як ҳолати салоншо мебинем дарои қафо ручной марамад ҳолати салон потолокш тоза мошини яка дрымберон кор надошта марамад ҳолати обшивкои пеш коробка механик обогрев сидени бё капочои кака фақат бардаро шумо ҳамин лайкҳоро бизанед бе лайк тамошо накунед илтимос чанд қадам лайкҳо зиёд мешавад лайкҳое ки шумо мегӯед мақсад мо ягон сум фоида мепроста видео паҷсе топ да мехеза ҳамиш хубай бо бардари моам насоиби як мошин мешавам марамад ҳолати фартуки пеш чашко варид нест мотор масла намехӯрад дуд намекунакам фукуш қати қафош нозада нарш бошад 48000 сомон камакак боз муомила мешавад рақамо табугака 999 99 79 34 марама рақамо зер намуда алоқа дабрем мад бардаро боз як сечкачаи зури зуртон ёфтум кожни салон объём мотор ди автомат нархшам нархи дастрас ай бардаро марамад комплектация элеганс марамад як иди чарх мезани бардаро танашша краска талме дискачои 211 кузов бардаро марамад як иди чарх мезани марамад ҳолати қафош лекин нархш дар комплектацияш меарза бардаро ю ина мешавака бё букшошака марамад ҳолати отсекҳои қафо қафош нозада шашкош не ки на панаҳ будай бардаро тағурашам гарени зу бошан хайдоро алоқа дабрем бардаро дарои қафо мебел салон кожни салон электропакет баромад кожни салон ай бардаро курис контрол штоки колсадор доштай бардаро коробкаш боша автомат обогрев зидани ба коё қачавак асер ҳама чӣ доштай бардаро комплектация хуби хуб дай марамад объём мотор ду бардаро ҳолати фартуки пеш нозада стойкои пеш ҷошдай чашкои пеш варид нест нарх боша бардаро 75000 сомон боз муомила мешава ҳуҷҷати солна утилизатсия дора як сола ҳуҷҷат утил дошта мошиниш тайёра 75000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака 108 30 710 марама рақамо зери намуда занг алоқа дабрем бардаро боз Toyota Vox гарени нархи арзон ва арзанда бардаро солиш 2008 сол сиёҳ бардаро таъинировка ҳуҷҷатҳо ҳама солона ҳуҷҷат утилама чиша як солаи ров накардагӣ тайёр нархи дастаста марамад як иде чарх мезанем бардаро бахши шавакаҷон як тараф ҷай капоташ ки кам тарак сухтагида бахайра сами главни нарх арзонай нарх арзандаи бардаро нархи дастрас ҳамин састаини худто медони бардаро ай 95000 болай не ки ман арзонтар сиёмка мекунам фақат шумо лайкора бизанед нера сиёмка мекунем гуфтем дига болош дар разбор шудуже марамад ҳолати салон марамад ҳолати потолок ҳарди дарош лифта
без ключевой доступ, 4 дар электро, блокировка дар. Хулас до тарафа липсток дошта, коробкаш бош автомат, стоп. Хулас ана ин мошина мо сиёмка мекунем гуфтем, уже нақша ман мондум уже дар боло ҷанг наду дар ҷон гуфтан сиёмкаш нак мехараш. Ан хотир лайкора бизанем, минатора қадрдорӣ кунен. Биё рақам нақш боша 89000 сомон, боз муомила меша, рақамота бугака. 901 60 06 8 87 марава рақамо зернода зан қада бурем. Ундай саната бардаро нархи дастрас соч 2011 бардаро фул комплектация панорама бардаро марамат як чарх мезане бардаро марамат ҳолати тараф танаша краска талаб нест бардаро без ключевой доступ марамат ҳолати тараф ҳолиам разбори ҳамон мошин рафтестай ана мошина бардаро гарини қимат гуфтеста буд угавари чиш кардем рости камтар оз дар болаш маълум угавари чиш кардеста будем дидан ки арзон ки гуфтеста баланд вақте ки ман сиёмка мекунам чихе мегам мисол баланд мегум уже дар болошон не сиёмкаш нагуфтан яъни мака оз тагмура яъни макадан хичон ба ин дурмада савдо кардестам барои ҳами бардаро дар қафо электропакет обогрев сидени салон кожни салон панорама барои ҳами уже стараться дорем ки мошина ами пеш да ҳичка набоша сиёмка кунем 4 дар электро блокировка дар ду тарафа мотиру коробкаш боша автомат обогрев сидени старстоп ҳам дошта бардо монитор калон биё ка чиша куй кака капо чой кака марамат марамат объем ато ду чой ҷиддия марамат ҳолати фортикупеш марамат ҳолати фортикупеш хулас нақш боша бардаро ака 89000 шумо нем 89000 сомон ака мега охири нарх хай биёем бо пеш гап занем бардаро бахшака биё рақамота бугу ака 934 87 57 00 марамат рақамо зер намода занзай алоқа дабурем